Официант, я бит. Ассалому алайкум. Алайкум ассалом. Кафе Шумо Хуҷанд дуруст. Старбо, хуш омадед. Раҳмат. Чӣ мехӯред? Ресторани шумо мурғзирбон ҳайме? Мурғзирбон ҳаст. Як Чӣ намуди хел зӯраш аша? ҳаст. Курица в грибном соусе номаш. О, Мурғзирбон вая. Зӯр ку. Ҳа? Якта ҳамон биёред. Шуд, якта ҳамона. Ҳа. Хуб, боз мебинем. Истед. Ҳа. Лекин мурғ айку ёш бошад, а? Мурғи ёшки тайёр кунед. Пир набошад, бо ёш бошад. Мурғи ёш, ёшаш ҳам мешад. Ҳа, ёшаша. Мурғи ёш шуд, мурғи Ёш бошад, а? чиқа ёш бошад? Чиқа ёш бошад, ҳамиққа нағз. Мурғи чиқа ёш бошад, ҳамиққа нағзга. Ҳа. Курица в грибном соусе шуд. Хуб, ако, Хуҷанд, любой чӣ мехӯред? Ҳозир. Тез биёред. Ако, хуш омадед. Ҳа, овардидми? Ҳа, ҳа. Марҳамат. Ана ин ако. Ҳа. Ана ин хӯроктон. Иштиҳои соф, акаҷон. Ба акачи биёрам? Ин чӣ? Ин ҳамон худтон заказ кардги чиз. Ман шумо мурғзирбон заказ кардам, ман тухмзирбон заказ кардагим не. Шумо гуфтед, ки ако, мурғзирбон биёру, лекин мурғи ёш бошад. Ҳа, ҳа. Ман чиқа ёш бошад, гӯям, шумо чиқа ёш бошад, ҳамиқа нағз гуфтед. Мурғи ҳамин ёш кара ҳам гӯед, охираш тухм мемерад. Амма мурғзирбони ёши. Ёш аша? Ёш. Раҳмат. Малаш.